расман Лоиқ Раҷабов бо ташкилоти ACB ҷуҷитсо шартнома баст ва акнун ӯ дар ин ташкилот бо қоидаҳои гӯштин баромад хоҳад кард. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. Варзигари тоҷик ҷангори вазни 66 кг UFC Муҳаммад Наимов чанд соат пеш ана ҳамин акси худро нашр карда чунин суханҳо навишт: салому алейкум аз Амрико ба тамоми тоҷикони дунё. ғарибӣ қинд аст, насиб хабарҳои муҳориба ба наздикӣ маълум мешавад. омади иди қурбонро ба ҳамватанон табрик мегӯм. бигзор дар хонаи ҳамаи шумо файзу баракат зиёд шавад, навиштааст Наимов. мо низ Муҳаммад Наимов ва ҳамаи шуморо дӯстон ба фарорасии иди қурбон табрик мегӯем. бигзор ки Аллоҳ корҳои хайри мову шуморо, ибодатҳои мову шуморо ба даргоҳаш қабул гардонад ва орзуҳои неки ҳамаи мову шуморо амалӣ гардонад. акнун интизори хабари муҳорибаи Муҳаммад Наимов мешавем. чемпиони вазни сабук UFC Илия Топурия оиди муҳорибаи Конор Макгрегор ва Макс Холлоуэй фикрҳои худро баён кард. ин муҳориба дар сойка мегузарад. мо гӯштин ва греплингро намебинем. фикр намекунем ки Конор аз Макс дида сустар аст. эҳтимолан онҳо ба монанди ду гурбача меҷанганд. фикр мекунем ки Конор ғолиб мешавад. онҳо аллакай як маротиба ҷангидаанд ва ҳамон вақт Конор пирӯз шуда буд. ин дафъа низ ӯ ғолиб шуда метавонад. ӯ бояд ки Максро шикаст диҳад. агар аз ман пурсед ки кадоми онҳоро ғолиб дидан мехоҳам ва ғалабаи кадоми онҳо барои ман фоида оварда метавонад, пас ҷавоби ман Конор. чунки агар ӯ ғолиб шавад ва баъд боз як муҳорибаи дигар гузаронад, пас дар натиҷа шояд ки мо бо ӯ ҷангида метавонем. худи ҳозир муҳориба зидди Конор ба ман ягон чиз намедиҳад. бале, дар тамоми рӯи дунё ҳастанд одамоне ки муҳорибаи моро дидан мехостанд, лекин ба назари ман дигар бисёр муҳорибаҳое ҳастанд ки аз муҳориба зидди Конор дида шавқовартаранд. аммо агар ки ӯ дар муҳориба зидди Макс ғалабаи хуб ба даст орад ва баъд боз як муҳорибаи дигар гузаронида ғолиб шавад, ана ҳамон вақт муҳорибаи мо баргузор гардида метавонад, гуфтааст Топурия. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Конор Макгрегор зидди Макс Холлоуэй рӯзи 12 июл дар турнири UFC 329 мегузарад. ана оиди Топурия бошад, пас ӯро муҳориба зидди Ҷастин Гейҷ интизор аст ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 14 июн дар кохи сафед баргузор мегардад ва Гейҷ боварӣ дорад ки Топуриаро шаби вазнин интизор аст. ман медонам ки ӯ ҷангвари сахт аст. ҳар як ҷангвар ҳар гуна стили ҷангӣ дорад. аз стили ҷангии ӯ бошад бисёртар аз мушзанӣ аст. агар мо оиди суръат, мавқеъ ва масоҳа гап занем, барои ҳамин бале ман бояд ки дар ҳақиқат эҳтиёткор бошам. қадди ӯ аз қадди ман пасттар аст ва дар чунин ҳолат ту намехоҳӣ ки сари ту баланди бад бошад вақте ки зидди чунин ҷангвар меҷангӣ. дар ин муҳориба мавқеъ аз ҳама нақши асосро мебозад. дар идораи мавқеъ ман бояд ки максималӣ боинтизом бошам. бо диққат бояд ки ҳаракатҳои ҳои ӯро назорат кунам ва дар фикри ҳимояи худ бошам. ман доимо бояд ки аз кунҷҳо ва масоҳа кор карда раундҳоро гирам. ман дар ин ҷо бесабаб қарор надорам. ман яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳонам ва ман зидди шахсе меҷангам ки бениҳоят сахт аст, лекин ман ният дорам ки чеҳраи ӯро тағйир диҳам, чӣ гуна ки ман одатан бо дигар рақибони худ мекунам, гуфтааст Гейҷи. ногуфта намонад ки айни замон Ҷастин Гейҷи чемпиони муваққатӣ аст, Топурия бошад чемпиони доимӣ ва баъди ин муҳориба танҳо яктой аз онҳо чемпион мемонад. чемпиони пешинаи вазни миёна UFC Ҳамзат Чимаев аллакай тамринҳои худро оғоз кард. чанд соат пеш ӯ ана ҳамин навори тамринҳои худро нашр кард ва чӣ гуна ки мебинем ӯ ягон осеб надорад ва барои муҳориба омода аст. ба фикри шумо дӯстон, рақиби навбатии Ҳамзат Чимаев кӣ шуда метавонад? фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид. хонобуду сарбаланд бошед.